Ҳана салом. Солнцезащитный крем SPF 50. Иду на участок в огород, то есть работать. Офтоп, пехотсах, сузон. Барои ҳамин кожара просто аз нурҳои офтоб ҳимоя мекунем. Наҳоли ман офтоб намебурам, я 20 дақиқа пас боз ман дар тай нависам. Аз я 20 дақиқа пас баъд метавонам ба ҷои офтоб рӯя бурам. ин ғайр аз эффекти солнцезащитный боз витаминҳои даркорӣ барои пӯстам дорад. замини картошкамон ҳолиҳо навай боло мерам барои алафоша чинданӣ аз ҷӯякон.